Ахи худат я одами рӯзгор дида пеши худат маслиҳатгирӣ омадам. Тинҷӣ буд. Бо ҳар каки я одамро қарз додам. Як қимат вақт шид гузашта инами ин рӯз метавам пага метавам айҳенес бития. Хай мумкин бечора надоро хибурам наметията. Не ака дора. Инами ҳар рӯз я чи мехаро ман мебину. Ҳамин ҳолат чӣ кор кунам аку? И хеле боша. Чӣ кор канам аку? Духтар дорам. Дора чува? Духарни қартимумет. Қарзатате одамша қарзатате одамша Абубакр айтуямди аруси туғои чӣ хеле будай? Зур будай. Ина ки ман ҳамин арӯсҳо дорам, арӯсҳо чӣ мешавам ки рӯз ту шомку як намуд хушрӯ мешавам. Ин ҳамин айрушо нур меборе. Ҳамин ду дамчил азаб танку хушрӯ мешӣ. Ма дамчил ҳазор бути хушрӯ мешавам? Биё бас ки шарманда кидимон бор.